расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни вазни ACA чорум рақами рейтинг Фаридун Одилов зидди дуюм рақами рейтинг Элмар Гасанов рӯзи 5 декабр дар шаҳри Москва дар турнири ACA 197. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Арманд Сарукян оиди мероси Илия Топурия фикрҳои худро баён кард. биёд суханҳои ӯро гӯш мекунем. фикр мекунам ки Топурия бо ягон ҷанговаре ҷангидагӣ нест ки ба боло рафта истода бошад ва ӯ муҳориба зидди ман ё ислам дар кор аст бо ҷанговароне ки дар қуллаи баландӣ карьера қарор доранд ва гӯштин гирифта метавонанд. ӯ бо Волкановский ҷангид ки аллакай нокаут шуда буд ва бисёр чизҳоро паси сар кардааст. Макс Холлоуэй бошад акнун танҳо барои пул меҷангад. барои ҳамин ман фикр мекунам ки агар ӯ маро ва исламро шикаст диҳад, пас воқеиятан яке аз беҳтарин ҷанговарон дар таърих мешавад, гуфтааст Сарукян. ногуфта намонад ки Илия Топурия рекорди бебохт 17-0 дорад ва дар се охирон муҳорибаи худ Александр Волкановский, Макс Холлоуэй ва Чарлз Оливейраро бо тариқи нокаут шикаст додааст. чемпиони вазни миёна UFC Ҷек Дела Мадалена ният дорад ки зидди Ҳамзат Чимаев барои дуюм камарбанд ҷангад, аммо баъди якчанд ҳимояи камарбанд. бале, ман аниқ дар як лаҳзаи муайян зидди Ҳамзат Чимаев ҷангидан мехоҳам. агар ки карьераи ман бо муваффақ шавад, пас муҳориба зидди ӯ визови беҳтарин аст. ман чемпиони будан мехоҳам ки камарбанди худро ҳимоя кардааст. ба ман писанд аст вақте ки чемпионҳо ҳамаи довталабони вазни худро шикаст медиҳанд ва баъд ба вазни дигар мераванд. аз ҳамин сабаб ман кори кардаи Ислам Махачевро эҳтиром мекунам. фикр мекунам ки барои ба вазни дигар баромадан Ислам вақти хуб интихоб кард. ӯ дар вазни сабук худро хеле хуб нишон дод, дивизиони худро аз довталабон тоза кард ва ба вазни мо баромад. ман низ кӯшиш мекунам ки ҳамин гуна рафтор кунам. кӯшиш мекунам ки камарбанди худро якчанд маротиба ҳимоя кунам пеш аз оне ки ба дигар вазн мебаром, гуфтааст Мадалена. чӣ гуне ки мебинем дӯстон, Мадалена ният дорад ки зидди Чимаев ҷангад, аммо пеш аз оне ки дар вазни худ камарбандро якчанд маротиба ҳимоя мекунад ва дар якум ҳимояи камарбанд ӯро муҳориба зидди Ислам Махачев интизор аст ки муҳорибаи онҳо аллакай шаби 15 ба 16 ноябр дар турнири UFC 322 мегузарад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. ҷангори вазни ним сабуки UFC Майрон Сантос оиди рақиби худ Муҳаммад Наимов фикрҳояшро баён кард. ман фикр мекунам ки дар ин марҳилаи карьераи ман дар UFC ӯ рақиби хуб аст. фикр мекунам ки муҳорибаи хуб мешавад. ӯ дар UFC 6 муҳориба гузаронидааст ки 5 ғалаба дорад. ман фикр мекунам ки ӯ бояд дар рейтинг бошад, чунки ӯ ғалабаҳои бисёр дорад. агар ман дар ин муҳориба ғолиб шавам, пас имконияти дар рейтинг шомил шудан пайдо мекунам. ӯ рақиби хуб аст ва ман фикр мекунам ки стили ӯ барои ман хеле мувофиқ аст. ӯ ҳам дар стойка ва ҳам дар греплинг хуб аст. агар ки рақиб дар стойка сахт бошад, ӯ гӯштин мегирад. агар ки рақиб дар греплинг сахт бошад, ӯ дар стойка меҷангад ва фикр мекунам ки зидди ман ӯ гӯштин мегирад. аз ҳамин сабаб барои ман ин муҳорибаи хуб аст. ҳатто Содиқ Юсуф ки зарбазан аст, кӯшиш кард ки бо ман гӯштин гирад. аз ҳамин сабаб ӯ низ гӯштин гирифтан мехоҳад, лекин ман барои ин чиз омодаам, гуфтааст Сантос. хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Муҳаммад Наимов ва Майрон Сантос рӯзи 7 декабр дар турнири калони UFC 323 баргузор мегардад ва дар вазни 66 килограмм мегузарад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.